салом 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 мерасонем ба ҳамаи ҳамватанон ва ҳамдиёрони азизу меҳрубонамон. Тӯй доред? метавонед ба салоҳиддин фармоиш бидиҳед барои мошинҳои замонавӣ, хушрӯю зебою бароҳат ва инчунин барои орову торо додани назди ҳавлиятон, назди хонаи шуморо бо гулу гулҳо орову торо медиҳад, зебо мегардонад ва метавонед ба салоҳиддин фармоиш диҳед барои ба навор гирифтани тӯятон, чун хотирмон бошад. наворбардорони пуртаҷрибае бо салоҳиддин ҳамкорӣ мекунанд, ки шумо метавонед бемамуният ба салоҳиддин муроҷиат бикунед барои навор бардоштани тӯятон ва инчунин карнаю сурнаю мусиқиҳои дилнишин барои шумо метавонад пешкаш бикунад. марҳамат, рақамҳо дар болои навор ба салоҳиддин муроҷиат бикунед, чун салоҳиддин дар хизмати мову шумо азизон. ва барои гузаронидани шабнишиниҳоятон, зодрӯзатон ва ё ки ҷашни арӯсӣ доред, метавонед бемамуният фармоиш диҳед ана ҳамин гуна динамикҳоро. ва инчунин салоҳиддин метавонад ба шумо дастрас бикунад. ба шумо кадом ҳофиз ва ё ҳофизае лозим аст? марҳамат, бемамуният метавонед муроҷиат бикунед. мо шуморо интизор ҳастем.